салому алейкум ба ҳама. Талаба лампаи дурро ба шабака пайваст мекунад. Ба расм нигаред, қувваи ҷараёни электрии дар лампа чӣ қадар хоҳад шуд. 0,5 ампер. Баъд аз пайваст кардани калиди кап ба расм нигаред, ҷараёни электрикӣ дар лампа дар давоми 10 сония чӣ қадар корро иҷро мекунад. 3 ҷоул. Дар дастмоли тавонааш 1000 ватт, ҷараёни электрикӣ дар давоми 2 соат чӣ қадар корро иҷро мекунад. 2000 ватт соат. лампаи электрии тавонааш 3 ватт мувофиқ ба қувваи ҷараёни электрикӣ 0,25 ампер сохта шудааст. Лампаро ба шабакаи кадом шиддати электрикӣ бояд пайваст кунем? Ба расм нигаред, то ки лампа мӯътадил кор кунад. 12 волт. Чӣ бояд кард ки то амперметр қувваи ҷараёни электрии зиёдтаринро дар лампа нишон диҳад? Ба расм нигаред. Резистори R1-ро бо резистори R5 иваз бояд намуд. Чӣ бояд кард то ки нишондоди амперметр дар занҷир камтарин шавад? Ба расм нигаред. Резистори R1-ро бо резистори R5 иваз бояд кард. Ҷараёни электрии дар лампа дар давоми 20 сония кори 30 ҷоулро иҷро кард. Тавонои лампа чӣ қадар аст? 1,5 ватт. Дар чанд вақт дар лампаи тавонояш 3 ватт ҷараёни электрикӣ кори 6 ҷоулро иҷро мекунад? 2 сония. Ҳангоми ба шабакаи шиддати электрияш 220 волт пайваст кардани дастмол, қувваи ҷараёни электрии дар он 5 ампер буд. Тавоноии дастмол чӣ қадар аст? 1100 ватт. Дар дастмоли электрии тавонояш 1100 ватт, қувваи ҷараёни электрии 5 ампер аст. Шиддати электрии кории дастмол чӣ қадар аст? 220 волт. Магнитҳои доимӣ дар расм тасвирёфта пас аз таъсири мутақобила чӣ гуна рафтор мекунанд? Ҷазб мешаванд. Магнитҳои доимӣ ба расм нигаред, пас аз таъсири мутақобила чӣ гуна рафтор мекунанд? Тела мехӯранд. Агар ду ноқили сабукро ба ҳамдигар параллел мувозӣ пайваст карда, аз онҳо ҷараёни электриро ба самтҳои якхела гузаронем, оё онҳо таъсири мутақобила мекунанд? Ба расм нигаред. ҷазб мешаванд. Агар ду ноқили сабукро ба ҳамдигар параллел мувозӣ пайваст карда, аз онҳо ҷараёни электриро ба самтҳои муқобил гузаронем, оё онҳо таъсири мутақобила мекунанд? Ба расм нигаред. Тела медиҳанд. Аз сатҳи ҳамвор сели магнитӣ 0,3 вебер мегузарад. Индуксияи майдони магнитӣ 0,1 тесла аст. Масоҳати сатҳи ҳамвор чӣ қадар аст? Кунҷи байни сатҳи ҳамвор ва вектори индуксияи майдонро ба эътибор нагиред. 3 метри квадратӣ. Ҳангоми 0,4 тесла будани индуксияи майдон аз сатҳи ҳамвори масоҳаташ 0,5 метри квадратӣ чӣ қадар сели магнитӣ мегузарад? Кунҷи байни вектори индуксияи майдон аз сатҳи ҳамворро ба эътибор нагиред. 0,2 вебер. Аз сатҳи ҳамвори масоҳаташ 0,2 метри квадратӣ сели магнитӣ 0,1 вебер мегузарад. Индуксияи майдони магнитиро муайян кунед. Кунҷи байни сатҳи ҳамвор ва вектори индуксияи майдонро ба эътибор нагиред. 0,5 тесла. Дар давоми 3 сония қувваи электроҳаракатдиҳанда дар рамкаи симин 6 милливолт шуд. Тағйирёбии сели магнитиро дар рамка ёбед. 18 милливебер. Агар тағйирёбии сели магнитӣ дар рамкаи симин 3 милливебер бошад, дар чанд вақт қувваи электроҳаракатдиҳанда дар рамка 12 милливолт мешавад. 0,25 сония. Дар 2 сония сели магнитӣ аз рамкаи симин гузаранда то 8 милливебер тағйир ёфт. Қувваи электроҳаракатдиҳанда дар рамка чӣ қадар аст? 4 милливолт. Трансформаторе ки дар он адади печҳои печаки якум назар ба адади печҳои печаки дуюм камтар аст, барои чӣ таъин шудааст? Зиёд кардани шиддати электрии. Трансформатори таълиме ки коэффисиенти трансформатсияи он хурди 1 аст, барои чӣ таъин шудааст? Зиёд кардани шиддати электрии. Трансформатори таълиме ки коэффисиенти трансформатсияи он калони 1 аст, барои чӣ таъин шудааст? Кам кардани шиддати электрикӣ.
шиддат дар симпечи дуюми трансформатори пасткунанда ба 12 волт баробар аст. Агар коэффициенти трансформатор 3 бошад, шиддат дар симпечи якум чӣ қадар аст? 36 волт. шиддат дар симпечи якуми трансформатори баландкунанда ба 6 волт баробар аст. Агар коэффициенти трансформатсияи трансформатор 0,5 бошад, шиддат дар симпечи дуюми трансформатор чӣ қадар аст? 12 волт. дар печаки якуми трансформатор қувваи ҷараёни электрикӣ 0,25 ампер буда, дар печаки дуюм 1 ампер аст. Коэффициенти трансформатсияи трансформатор чӣ қадар аст? 4. шиддати электрӣ дар печаки якуми трансформатор 120 волт буда, дар печаки дуюми трансформатор 12 волт мебошад. Коэффициенти трансформатсияи трансформатор чӣ қадар аст? 10. хатҳои нақли энергияи электрӣ аз маводи якхела сохта шудаанд. дарозии хати якум 50 км, хати дуюм 100 км, хати сеюм 200 км ва хати чорум 500 км мебошад. дар кадом хат талаффути зиёдтарини энергияи электрӣ мушоҳида мешавад? дар чорум. дар батареяҳои офтобӣ кадом табдилёбии энергия ба вуҷуд меояд? энергияи рӯшноӣ ба энергияи электрикӣ. дар нервгоҳҳои барқии обӣ кадом табдилёбии энергия ба вуҷуд меояд? энергияи механикӣ ба энергияи электрикӣ. дар фотоэлементҳо дар кадом табдилёбии энергия ба вуҷуд меояд? энергияи рӯшноӣ ба энергияи электрикӣ. агар симпечи мисини изолятсиядоштаро дар мех печонем ва симро ба манбаи ҷараёни электрӣ пайваст кунем, мех оҳанпораҳоро ба худ ҷазб мекунад. ин кадом намуди таъсири ҷараёни электрикӣ аст? магнитӣ. дар рафти электролиз мис аз маҳлули купоросӣ мис ҷудо мешавад. ин кадом шакли таъсири ҷараёни электрикӣ аст? химиявӣ. агар лампаи тафсонише ки дар он ҷараёни электрӣ ҷорӣ аст гарм шавад, ин кадом шакли таъсири ҷараёни электрикӣ аст? ҳароратӣ. мавҷҳои электромагнитӣ дар фазо бо кадом суръат паҳн мешаванд? бо суръати рӯшноӣ. мавҷҳои радиои дарозияшон 100 000 метр ки ионосфера инъикос мекунад чӣ гуна мавҷҳоянд? миёна. басомади стандартии ҷараёни тағйиркунандаи саноатӣ ки дар нервгоҳҳои барқии Тоҷикистон ҳосил мекунад чӣ қадар аст? 50 Хц. мавҷҳои радиоии дарозияшон 10 метр ки ионосфера инъикос мекунад чӣ мавҷҳоянд? ултракӯтоҳ. даври лапишҳои мавҷҳои кӯтоҳи радио 20 × 10 дар дараҷаи -8 ва дарозии мавҷҳои 60 метр аст. суръати паҳншавии мавҷҳои электромагнитиро муайян кунед. 3 × 10 дар дараҷаи 8 метр тақсими сония. даври лапишҳои мавҷҳои кӯтоҳи радио 6 × 10 дар дараҷаи -8 аст. дарозии мавҷҳои кӯтоҳро ёбед. суръати паҳншавии мавҷҳои электромагнитиро 3 × 10 дар дараҷаи 8 метр сония қабул кунед. 18 метр. даври лапишҳои мавҷҳои кӯтоҳи радиоиро ёбед ки дарозияшон 60 метр аст. суръати паҳншавии мавҷҳои электромагнитиро 3 × 10 дар дараҷаи 8 метр сония қабул кунед. 20 × 10 дар дараҷаи -8. дар кадом масофа аз предмети А ба Р мегаред, тасвири он дар оинаи ҳамвор ҷойгир мешавад. як тақсимоти хаткаш ба 1 сантиметр баробар аст? 8 сантиметр. кунҷи байни оинаи МН ва шуои афтанда 30 градус мебошад. ба расм нигаред. кунҷи афтиши шуо чӣ қадар аст? 60 градус. дар расм рафти шуоҳои рӯшноӣ дар шиша нишон дода шудааст. кунҷи инъикоси рӯшноӣ чӣ қадар аст? 45 градус. шуо таҳти кунҷи 30 градус ба сатҳи шиша меафтад. кунҷи инъикоси шуо чӣ қадар аст? 30 градус. дар чӣ қадар вақт рӯшноӣ аз офтоб ба сатҳи замин меафтад? суръати рӯшноиро дар ҳаво 3 × 10 дар дараҷаи 8 метр сония қабул кунед. масофаи миёнаи байни замин ва офтоб 150 × 10 дар дараҷаи 6 километр аст. 500 сония. шуои борики рӯшноиро ба сатҳи шиша равона карданд. дар расм самти шуои афтанда ва шикастаи рӯшноӣ тасвир ёфтааст. нишондиҳандаи шикасти рӯшноиро дар шиша муайян кунед. 1/8.
дар расм рафти шоҳҳои дар шиша нишон дода шудааст. Нишондиҳандаи шикасти ин шишаро муайян кунед. 1/4. Нишондиҳандаи шикасти рӯшноӣ дар ёқут рубин тахминан ба 2 баробар аст. Маълумоти ҷадвалро истифода бурда, кунҷи ҳудудии инъикоси пурраи рӯшноиро барои ёқут муайян кунед. 30 градус. Шуои рӯшноӣ ҳангоми гузаштан аз ҳаво ба об самти худро ба наздик шудан ба хатти амудӣ тағйир медиҳад. Ин ҳодиса чӣ ном дорад? Шикасти рӯшноӣ. Рӯшноии сафеде, ки аз призмаи шишакӣ мегузарад, ба 7 ранги басомаду дарозиҳои мавҷашон гуногун ҷудо мешаванд. Ин ҳодиса чӣ ном дорад? Дисперсияи рӯшноӣ. Интерференс дар кадом мавҷҳо мушоҳида мешавад? Дар мавҷҳои механикӣ, садо ва электромагнитии рӯшноӣ. ҳодисаи ҷамъшавии ду мавҷ, ки дар натиҷаи он манзараи пурқувватшавӣ ва сустшавии лапишҳои рӯшноӣ мушоҳида мешавад, чӣ ном дорад? Интерференс. Дифраксия дар кадом мавҷҳо мушоҳида мешавад? Дар мавҷҳои механикӣ, садо ва электромагнитии рӯшноӣ. Барои ислоҳ намудани наздикбинӣ кадом линзаро метавон истифода намуд? Линзаи фурӯхамидаи қувваи оптикааш -0,5 dptr. Барои ислоҳ намудани дурбинӣ кадом линзаро бояд истифода намуд? Линзаи ҷамъоварандаи қувваи оптикааш +0,5. Масофаи биниши беҳтарини чашми солими одам чӣ қадар аст? 25 сантиметр. Масофаи беҳтарини биниши чашми одами дурбин чӣ қадар аст? Аз 25 сантиметр зиёдтар аст. Қувваи оптикии линзаи дар расм тасвирёфтаро ёбед. 15. Қувваи оптикии айнаки одаме, ки нуқсони дурбинӣ дорад, ба +2,5 dptr баробар аст. Масофаи қонунии фокуси линзаи айнакро муайян кунед. 40 сантиметр. Дар расм тағйирёбии самти нурҳо дар линзаи ҷамъоваранда тасвир ёфтааст. Агар як тақсимоти масофаи қонунии линза 10 сантиметр бошад, қувваи оптикии линза чӣ қадар хоҳад буд? Д. Қувваҳои оптикии 4 линза ба 1, 2, 4 ва 10 баробаранд. Масофаи қонунии фокуси кадом линза аз ҳама зиёдтар аст? 1. Қувваҳои оптикии 4 линза мувофиқан ба 1, 0,8, 0,5 ва 0,1 баробаранд. Масофаи қонунии фокуси кадом линза аз ҳама зиёдтар аст? 4. Дар расм сохтани тасвири предмет дар линзаи ҷамъоваранда нишон дода шудааст. Агар як тақсимоти меҳвари оптикии линза 5 сантиметр бошад, масофаи қонунии фокуси линза чӣ қадар аст? 10 сантиметр. Дар расм сохтани тасвири предмет дар линзаи ҷамъоваранда нишон дода шудааст. Агар як тақсимот дар меҳвари оптикии линза 0,5 метр бошад, қувваи оптикии линза чӣ қадар аст? 1. Масофаи қонунии фокуси линза ба 0,1 метр баробар аст. Қувваи оптикии линзаро ёбед. 10. Масофаи қонунии фокуси объективи телескопи ҳозиразамон 20 метр буда, масофаи қонунии окуляри он 0,1 метр аст. Калонкунии телескопро муайян кунед. 200. Калонкунии линзаи дар расм тасвирёфта чӣ қадар аст? Д. Андозаи хаттии предмет 2 см мебошад. Андозаи хаттии тасвири ин предмет дар линзаи калонкуниаш 5 чӣ қадар хоҳад шуд? 10 см. Калонкунии линза 2 бошад. Ба расм нигаред. Андозаи хаттии предмети аби чӣ қадар аст? 3 см. Предмет аз линза дар масофаи 20 см ҷойгир аст. Агар тасвири предмет аз линза дар масофаи 40 см ҳосил шуда бошад, калонкунии линза чӣ қадар аст? Д. Калонкунии линза 4 мебошад. Ба расм нигаред. Андозаи хаттии тасвири предмет АБ чӣ қадар аст? 8 см. Предмети андозаи хаттиаш 6 см дар масофаи муайяне, ки муайяне аз линзаи калонкуниаш 4 ҷойгир аст, андозаи хаттии тасвири предмет дар ин линза чӣ қадар хоҳад шуд? 24 см. Калонкунии линзаи дар расм тасвирёфта чӣ қадар аст? Д. Предмет аз линзаи ҷамъоварандаи калонкуниаш 5 дар масофаи 10 см ҷойгир аст. Тасвири предмет аз линза дар кадом масофа ҳосил мешавад?
50 сантиметр. дар расм тарзи сохтани тасвири предмет дар линзаи ҷамъоваранда нишон дода шудааст. агар як тақсимот дар меҳвари оптикии линза 2 сантиметр бошад, калонкунии линза чӣ қадар аст? 1/4. предметҳо аз 4 линза дар масофаи яхела ҷойгиранд. тасвири предмети якум аз линзаи якум дар масофаи 5 сантиметр, дуюм дар 10 сантиметр, аз линзаи дуюм, сеюм дар 20 сантиметр, аз линзаи сеюм ва тасвири предмети чорум дар 50 сантиметр аз линзаи чорум ҳосил шуд. калонкунии кадом линза аз ҳама зиёдтар аст? чорум. масофаи биниши беҳтарини чашми одами наздикбин чӣ қадар аст? камтар аз 25 сантиметр. металл бо рӯшноии ба сумадаш 10 ضرب 10 дар дараҷаи 15 герц афканда шуд. энергияи афканишотро муайян кунед. доимии планкро 6,63 ضرب 10 дар дараҷаи -34 ҷоул қабул кунед. варианти б 66,3 ضرب 10 дар дараҷаи -19 ҷоул. манбаи рӯшноии фотонҳои энергияшон 33,15 ضرب 10 дар дараҷаи -14 ҷоулро меафканад. ба сомади фотонҳоро ёбед. доимии планкро 6,63 ضرب 10 дар дараҷаи -34 ҷоул қабул кунед. 5 ضرب 10 дар дараҷаи 20 герц. маълумоти ҷадвалро истифода бурда энергияи афканишоти рентгениро муайян кунед. 19,89 ضرب 10 дар дараҷаи -19 ҷоул. бо истифода аз маълумоти ҷадвал массаи фотони афканишоти ултрабунафшро ёбед. 2,2 ضرب 10 дар дараҷаи -35 килограмм. электрон аз сатҳи металл бо суръати 2 ضرب 10 дар дараҷаи 2 ضرب 10 дар дараҷаи 6 метр/сония канда шуд. агар импулси электрон 18 ضرب 10 дар дараҷаи -25 килограмм метр тақсими сония бошад, массаи он чӣ қадар аст? 9 ضرب 10 дар дараҷаи -31 килограмм. фотоэлектронҳо таҳти таъсири рӯшноӣ ба сатҳи сезӣ равон кардашуда аз сатҳи сезӣ бо суръати 2 ضرب 10 дар дараҷаи 6 метр/сония канда шуданд. энергияи кинетикии фотоэлектронҳоро муайян кунед. массаи электронро 9 ضرب 10 дар дараҷаи -31 килограмм қабул кунед. 18 ضرب 10 дар дараҷаи -19 ҷоул. бо истифода аз маълумоти ҷадвал импулси фотони афканишоти намоёнро ёбед. 13,2 ضرب 10 дар дараҷаи -28 килограмм метр/сония. заррача соҳиби импулси 18 ضرب 10 дар дараҷаи -23 килограмм метр/сония мебошад. суръати ҳаракати заррача чӣ қадар аст? массаи заррачаро 9 ضرب 10 дар дараҷаи -31 қабул кунед. 2 ضرب 10 дар дараҷаи 8 метр/сония. импулси фотони дарозии мавҷиаш 3 ضرب 10 дар дараҷаи -9 метрро ёбед. доимии планкро ҳамун доимӣ қабул кунед. 2,21 ضرب 10 дар дараҷаи -25 килограмм метр/сония. импулси фотони массааш 9 ضرب 10 дар дараҷаи -31 килограмм ба 27 ضرب 10 дар дараҷаи -23 килограмм метр/сония баробар аст. суръати ҳаракати фотонро муайян кунед. 3 ضرب 10 дар дараҷаи 8 метр/сония. радифи сонии замин спутник барои мушоҳида кардан ва инчунин санҷидани ҳарорати замин истифода бурда мешавад. кадоме аз намудҳои радиатсияи электромагнитиро ҳисобкунаки датчик радиф метавонад мушоҳида ва ошкор созад? нурҳои инфрасурх. электрон бо суръати 2 ضرب 10 дар дараҷаи 8 метр/сония ҳаракат мекунад. импулси онро ёбед. массаи электронро 9 ضرب 10 дар дараҷаи -31 килограмм қабул кунед. 18 ضرب 10 дар дараҷаи -23 килограмм метр/сония. ҳангоми бо суръати 2 ضرب 10 дар дараҷаи 8 метр/сония ҳаракат кардани электрон соҳиби импулси 18 ضرب 10 дар дараҷаи -23 килограмм метр/сония мебошад. массаи электрон чӣ қадар аст? 9 ضرب 10 дар дараҷаи -31 килограмм. ҳар як элемент бо аломати шартӣ ишора мешавад. изотопи кадом элемент мебошад? гелий. ҳар як элемент бо аломати шартӣ ишора мешавад. изотопи кадом элемент аст? гидроген. протон. ядрои кадом элемент аст?
гидроген. дар расму сохти атоми элемент таъсир ёфтааст. Дар таркиби ядрои ин элемент чанд протон мавҷуд аст? с. оё байни адади протонҳо ва нейтронҳои таркиби ядрои карбон фарқият вуҷуд дорад? не, адади протонҳо ва нейтронҳо якхела аст. дар таркиби ядрои атоми натрий чанд протон мавҷуд аст? 11. дар таркиби ядрои атоми натрий чанд электрон мавҷуд аст? 23. дар таркиби ядрои атоми фосфор чанд нейтрон мавҷуд аст? 16. элементи химиявиеро нишон диҳед, ки дар таркиби ядрои атомӣ он 3 протон ва 4 нейтрон мавҷуд аст. литий. элементро муайян кунед, ки дар таркиби атоми он 16 электрон, дар таркиби ядрои он 16 протон ва 16 нейтрон мавҷуд аст. сулфур. элементи химиявиро муайян кунед, ки дар таркиби атоми он 78 электрон ва дар таркиби ядрои он 78 протон ва 117 нейтрон мавҷуд аст. платина. ҳар як элемент бо аломати шартӣ ишора мешавад. изотопи кадом элемент аст? гидроген. моддаҳои радиоактивӣ кадом нурҳои ба организми зинда зарароварро меафкананд? варианти б. алфа, бета ва гамма нурҳо. кадом намуди афканишот сели электронҳо мебошад? бета афканишот. кадом зарра ядрои атоми гелий мебошад? алфа зарра. кадом зарраҳо мавҷҳои электромагнитие мебошад, ки дарозии мавҷашон аз дарозии мавҷи нурҳои рентгенӣ камтар аст? гамма зарраҳо. кадом зарраҳо сели ядроҳои атоми гелий мебошанд? алфа зарраҳо. кадом зарраҳо сели электронҳои тезҳаракат мебошанд? бета зарраҳо. кадоме аз элементҳои додашуда афканишоти радиоактивиро меафкананд? варианти с. масири ҳаракати зарра ҳангоми наздик шудан ба ядрои атом тавре тағйир меёбад, ки дар расм таъсир ёфтааст. ба кадом зарра ин масир тааллуқ дорад? алфа. кадом нурҳо қобилияти гузарандагии калонтаринро доранд? танҳо гамма нурҳо. қобилияти гузарандагии кадом нурҳо камтарин аст? танҳо алфа нурҳо. массаи атоми нейтрали алфа зарра гелий аз массаи атоми нейтрали дейтрили гидроген чанд мартаба зиёдтар аст? д. рақами тартиби элементи химиявӣ ҳангоми алфа коҳиш чӣ гуна тағйир меёбад? 2 воҳид кам мешавад. ҳангоми аз ядрои элемент хориҷ шудани гамма зарра адади массавӣ ва рақами тартиби элемент тағйир меёбад ё не? тағйир намеёбанд. ҳангоми аз ядро хориҷ шудани протон рақами тартиби элемент чӣ гуна тағйир меёбад? 1 воҳид кам мешавад. оё рақами тартиби элемент ҳангоми аз ядро хориҷ шудани нейтрон тағйир меёбад? не, тағйир намеёбад. реаксияи алфа коҳиши борро нишон диҳед. варианти а. дар рафти кадом реаксия элементи актинӣ ҳосил мешавад? варианти б. реаксияи алфа коҳиши плутониро нишон диҳед. варианти д. аз рӯи хатори элементҳои химиявӣ ба расм нигардед, муайян кунед, ки дар натиҷа бета коҳиши электронии сурб изотопи кадом элемент ҳосил мешавад? варианти д. висмут. дар натиҷаи кадом коҳиши радиоактивӣ ядрои изотопи натрий ба ядрои изотопи магний мубаддал мешавад? варианти д. дар натиҷаи кадоме аз реаксия додашуда изотопи тилло ҳосил мешавад? варианти б. ядрои изотопи уран ҳангоми ба ядрои изотопи радий мубаддал шудан чанд алфа зарраҳо хориҷ мекунад? варианти а. дар раванди реаксияи алфа коҳиши магний гелий кадом элемент ҳосил мешавад? варианти а. дар рафти кадом реаксия уран ҳосил мешавад? варианти а. дар раванди реаксияи бета коҳиши магний кадом элемент ҳосил мешавад?
варианти А. Дар раванди реаксияи гамма-коҳиши магний кадом элемент ҳосил мешавад? Варианти Д. Дар раванди реаксияи кадом элемент ҳосил мешавад? Варианти Б. Дар натиҷаи реаксияи кадом элемент ҳосил мешавад? Варианти А. Дар натиҷаи реаксияи кадом элемент ҳосил мешавад? Варианти Б. Дар натиҷаи реаксияи плутоне ҳосил шуд, аз ядрои Нептуни кадом зарра хориҷ шуд? Варианти Д. Дар натиҷаи реаксияи кадом зарра хориҷ шуд? Варианти С. Дар натиҷаи реаксияи кадом зарра ҷудо шуд? Варианти Д. Дар натиҷаи реаксияи кадом элемент ҳосил мешавад? Варианти А. Дар натиҷаи реаксияи кадом элемент ҳосил мешавад? Варианти Б. Дар натиҷаи кадом коҳиши радиоактивии ядрои уран ба ядрои изотопи Нептуни мубаддал мешавад? Варианти А. Ҳангоми бета коҳиш изотопи сурб ба кадом элемент мубаддал мешавад? Варианти С. Ҳангоми бета коҳиш изотопи полонийро ба кадом элемент мубаддал мешавад? Варианти С. Ҳангоми аз ядрои изотопи полоний хориҷ шудани протон кадом элемент ҳосил мешавад? Варианти Б. Дар натиҷаи кадом коҳиши радиоактивии изотопи полоний ба изотопи сурб мубаддал мешавад? Варианти А. Ҳангоми таъсири мутақобилаи квантҳо ба модда, позитрон ва зарраи ба он монанд ҳосил шуданд. Ин реаксия чунин аст. Дар натиҷаи реаксия кадом зарра ҳосил шудааст? Варианти Б. Ҳангоми бо зарраҳо афкандани нитроген протон хориҷ шуда изотопи карбон ҳосил гардид. Бо кадом зарраҳо нитроген афканда шуд? Варианти А. Реаксияи дурустро муайян кунед, ки ҳангоми бо алфа зарраҳо бомбаборон кардани бор ва хориҷшавии нейтрон мегузарад. Варианти А. Реаксияи дурустро муайян кунед, ки ҳангоми бо алфа зарраҳо бомбаборон кардани алюминий ва хориҷшавии протон мегузарад. Варианти А. Ҳангоми бо алфа зарраҳо бомбаборон кардани изотопи бор, изотопи нитроген ҳосил шуд. Дар натиҷаи ин реаксия кадом зарра хориҷ шуд? Варианти А. Ҳангоми ба нейтрон бомбаборон кардани нитроген, изотопи карбон ҳосил шуд. Дар натиҷаи ин реаксия кадом зарра хориҷ шуд? Варианти С. Кадом элемент ба реаксияи дохил шуд? Варианти А. Ҳангоми бо зарраҳо афкандани алюминий протон хориҷ шуда силитсий ҳосил мешавад. Бо кадом зарраҳо алюминий афканда шуд? Варианти Д. Ҳангоми бо алфа зарраҳо бомбаборон кардани алюминий, изотопи силитсий ҳосил шуд. Дар натиҷаи ин реаксия кадом зарра хориҷ шуд? Варианти А. Ҳангоми бо нейтронҳо афкандани элементи протон хориҷ шуда изотопи карбон ҳосил шуд. Дар натиҷаи ин реаксия кадом элемент афканда шуд? Варианти С. Ҳангоми бо алфа зарраҳо афкандани элемент нейтрон хориҷ шуда изотопи нитроген ҳосил шуд. Дар ин реаксия кадом элемент афканда шуд? Варианти С. Дар раванди реаксияи термоядроӣ кадом зарра хориҷ мешавад? Варианти А. Дар рафти реаксияи кадом зарра ба реаксия дохил мешавад? Варианти Д. Дар рафти реаксияи кадом зарра хориҷ мешавад? Варианти Д. Дар рафти реаксияи термоядроӣ кадом элемент бо тритий пайваст шудааст? Варианти Б. Дар рафти реаксияи кадом элемент ҳосил мешавад? Варианти Д. Дар натиҷаи реаксияи кадом элемент ҳосил мешавад? Варианти С. Чанд протонро бояд дар реаксияи термоядроӣ бо ҳам пайваст намуд, то ки дейтерий, позитрон ва нейтронҳо ҳосил шаванд? Варианти С. Д. Ҳангоми бо алфа зарраҳо афкандани Эйнштейни, изотопи Менделевӣ ҳосил шуд. Дар натиҷаи ин реаксия кадом зарра хориҷ шуд? Варианти Д. Ҳангоми бо нейтронҳо бомбаборон кардани нитроген протон хориҷ мешавад. Дар натиҷаи ин реаксия кадом элемент ҳосил хоҳад шуд? Варианти С. Ҳангоми бо протонҳо афкандани элементи бо ҷудошавии позитрон, изотопи карбон ҳосил шуд. Кадом элемент бо протонҳо нурборон шуд? Варианти С. Дар натиҷаи реаксияи термоядроӣ пайвастшавии дейтерий ва тритий нейтрон ҳосил шуд. Дар рафти ин реаксия боз кадом зарра ҳосил шуд? Варианти Б. Дар рафти реаксияи кадом элемент ҳосил мешавад? Варианти А. Кадом элемент дар рафти реаксияи бо дейтерий пайваст шудааст? Варианти А.
дар натиҷаи реаксияи ядрои изотопи кадом элемент ҳосил мешавад? Варианти Д. Гелий. хайр дӯстон, насиб бошад. дар оянда мувофиқаашро ҳам мепартоем. дар канал аз дигар фанҳо ҳам вуҷуд дорад. дар плейлист маркази миллии тестӣ. хайр, то буздид.